дар ҷумҳурии Тоҷикистон тарифҳои нави неруи барқ мавриди амал қарор мегиранд. Ин тағйирот тибқи Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 29 декабри соли 2025 қабул гардидааст. Барои аҳолии кишвар арзиши 1 киловатт-соати неруи барқ тақрибан 41 дирам муайян шудааст. дар ҳуҷҷатҳои расмӣ ин тариф ҳамчун 41 дираму 37 дирам нишон дода мешавад, яъне каме бештар аз 41 дирам. ин нарх барои хонаҳо ва манзилҳои истиқоматӣ амал мекунад. ҳамзамон барои аҳолӣ меъёри муайяни истеъмоли моҳона пешбинӣ шудааст. агар истеъмоли неруи барқ дар як моҳ аз 10,000 киловатт-соат зиёд гардад, қисми зиёдати дигар бо тарифи аҳолӣ ҳисоб карда намешавад. дар ин ҳолат неруи барқи изофагӣ бо нархи тақрибан 94 дирам барои 1 киловатт-соат, яъне дар сатҳи тарифҳои тиҷоратӣ ҳисоб карда мешавад. ин маънои онро дорад ки дар сурати зиёд шудани истеъмол, сокинон барои қисми изофӣ мисли соҳибкорон маблағ месупоранд. аз ҳамин сабаб назорат кардани хароҷоти моҳонаи неруи барқ хеле муҳим аст.